Салом алейкум духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастем. Камтар вай духтам галупси духтам. Бояд барои ҳамин ман галупси духтам саҳар барвақти кати. Инҷа да ҳозир оладушки кардистем. Ҳамроҳи духтарҷон оладушки кардистам. Тайёр кардем ду каса. Ако ҳозир бошад мепазем. Овқати мо қариб тайёр шуд. Да галупси райҳон укробам дохту барои ба мазза шуданаш. Ҳозир ҷӯш омада, ако пас мекунем, майда ҷӯшад. Қариб худашам ба фикрам тайёр шуда. Оли бошад, оладушки мепазем, завтрак мекунем. Духтарои на Тоҷикистон мода бо тофа рӯй кардам. Чӣ хеле ки гуфтам меҳмони мо аллакай омадан. Бинем чӣ хеле чизои нас ба мо равон карданд, хуштамона. Якта намин хел сироп рӯй кардан. Ин барои ҳамин сироп барои аппетит буда. Чиқар нас тариф кардан, ай Тоҷикистон гирифтан. Инҷа да ҳамха сиропоша додам, ҳаминҷа ҳеҷ фоида накард, аппетит наовард. Ин гуфтан нас, ин беҳад фоиданок гуфтан, ҳамина баъд овардан. Ин мебинед, ин халтаи барои чакарам рӯй кардагиам, да холодильник мондан безеб нашавам гуфта. Қараҳи дароз бохай чӣ хеле мебинед, чапуди кулча. Ба барои духтарома ҳамин хеле шлёпкича рӯй кардем. Бинед чӣ хеле хушрӯ, аҷоиб хушрӯ. Ина ҳамаш бибиш рӯй кардем барои духтарои мана. Ин бошад куртаҳои худам, беҳад куртаҳои наз, ҳам хеле духташ хушрӯ. Рости ҳамаш замонавӣ вори духтагиай. Пешакош ҳар хел кардагиай. Ино мебинед, ҳар хел аҳак духтагиан. Мебинед, инаим хеле гиребонак вори кардиану бонҷаша банчик духтагиан. Остинакош ҳам хел обичняк резин. Ин хеле лави домануш парпара кардаги буда. Хушрӯ духтиан, ҳамаи духташ маҳқул шуд. ҳозир напӯшида, аллакай духташ ба ман маҳқул шудагиай. Беҳад духти хушрӯ. Инаша бинед, ҳам хел просто ки хушрӯ. Майда ча ҷама ки хушрӯ духтагиан. Инашам ҳамин хел вай дорад резинка. Инаш ҳамин хел прямой, ягон хел парпарак, ягон хел надорад. Айдоташ поча шудагиай, ай дигарош поча нашуд. Ани тигр аҷоиб хушрӯ тигр духтагиан. Бинед чӣ хел ранги куртаҳои туркӣ бори духтагиай, ҳам хел куртаи фасон духтагиан. Пешакшаи хеле кардагиан. Истош ҳамин хел ҷинҷак кардаги кушодаки хушрӯ. Инам остинашам ҳамин хел. Ини курташа бинед, лави доманаша бо ини хеле турак мондагиан. Ин курта омада дузанда додагим духтагиай, беҳад дузанда хушрӯ ба дили ман духтай. Размера худам додам, гуфтам ки ҳамин хел дузед гуфта, агар ҳамин размер мувофиқ биёяд, баъд аз ин супас ҳамҷа заказ мекунам, худашон духта равон мекунанд. Инам пушташ ҳамин хел, ҳам пешаш ин хел турак кардагиай. мебинед, инаку вай манекен надорем ки дар танаи манекен пӯшонам. Якта нишонтиам духташа бо бинен аҷоибот духти фасон духтагиам. Духтаро кам дар ҷугорӣ ҷӯшондам. Якчанд чия дидам, видеоа дидам, ҳамин хел алафакоша дарунашда мондан. Ман гуфтам бемам я боро попробит кунам, барои чи хеле карда боша намедонаму хай мисли ҳамно кардам, ақиб намонам гуфта. ҳамин хел болои ҷугорида ҳамин ваёш моҳакоша ҳамин хел мондан. Қариб тайёр шудак ҷугори моам. Ҷугориҳои моам тайёр шуд. ҳамаш хуш жакак пухтак. кӯдакоро овардем, ҳамҷа гуфтем детски площадкада бозӣ кунанд. ҳамҷа кӯдако бозӣ кардистиян. духтаро ай магазин омадем, камтар харид кардам барои хона, ҳам барои кӯдак. Дадам ҳаминҷадам, гуфтам беравам камтарак харид кунам, кӯдакоро нигаҳ кунану ва биёем. Кати духтар диёмгим рафтам, бачама кати вай духтарам пеш дадам дамонда. Амин кӯдак кати мери магазин ғам метиянда, рости наметавони ягон чи харида. Ба барои кӯдак ҳамин хеле сок гирифтам. Об наз намебинад, чой об наз намебинад. Баъд ҳамин хеле сок мемонану температураи хона дада. Агар гарм бад бошад холодильник дамемонам. Агар ки хона нормалин бошад, ҳамин температураи хона кади додан мегирам кӯдак да ҳар вақте ки об гуфт.
бача ман қадар овхӯрам ҳам нестай. Кай вақте ки ташна шуд баъд мебиёду ува гуфта те гуфта метием шаба. Хеле соку мехебо соки фрукти няня гирифтем. Не духтаро купома гирифтум. Рада кушода мондум. Ман бо сатру заказ кардаги будам. Хеле кардам ки сатром омадям. Лекин мекушам сатром неста толка дута куртаяй. Ами хеле булавки астай. Булавки гирифта будам. Булавки мондяну сатроя намондян. Ман шарф кати вай шапкача заказ кардаги будам. 3 буд ё 4 буд. Авай рӯй накардам. Хай карат гуфтам ба рӯй мекунем. Хай абура детски заказ кардагиам яду либосча барои бачаҷонама. Гуфтам ки якҷоя баъд рӯй мекунем. Материалаш ами хеле хуш рӯяй, ами хеле шолк мегану кимчи хеле шолки мулоимакай. Танада часпида наместа, ами хеле танада партофта места. Размери 48 заказ кардам. Рости беҳад калон. Танамда чен кардам. Слишком калони бада остинош и қадария то ҳамин нохуно майгӯ дарози. Авая гуфтам ки якбо калта мекунам, камтар ай болотар медузам. Бо як танами хали курта почаи пума аст, ай ҳамин заказ кардам. Инам размери 48, инашам калон. Хай ин мешад, ин чихелгум стандарт размер кифтош хеле вай калониш неам кушод бошад хубтару ваяш беҳатибат калон. Вай ки платья ҳаста барои мин вая чихелгум пушида намешада, дарозай, ҳам хадаш дарозай, ҳам вай остинош дарозай. Ҳамна пределка кадан дар кор. Ин буд камтарак закази мо.